салом, Душанбе Сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. Ин бор мо ба театри Лоҳутӣ омадем. театри давлатии академияи драмавии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ аз аввалин театрҳои касбии Тоҷикистон буда 7 ноябри соли 1929 дар асоси маҳфили ҳаваскорон ташкил шудааст. дар таъсиси аввалин театри тоҷик саҳми ҳунарманд ва режиссёри маъруфи тоҷик Ҳомид Маҳмудов бузург аст. соли 1933 театр номи шоири номдор, фаъоли сиёсии Тоҷикистон ва яке аз аввалин мутарҷимони драмаҳои театрӣ Абулқосим Лоҳутиро гирифт. соли 1939 бошад ба он унвони академӣ дода шуд. намоишномаҳои театр ба зудӣ миёни сокинони пойтахт маҳбубият пайдо карда, бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ рӯи саҳна гузошта мешуданд. он дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ҳам фаъолияташро идома дода, ҳамроҳ бо театри артиши сурх, ки аз Москав ба пойтахти Тоҷикистон кӯчонида шуда буд, намоишномаҳои таърихӣ ба мисли Отелло, Шоҳ Лир, Ромео ва Ҷулиетта, Амаки Ваня ва Ғуломи ду хоҷаро ба намоиш гузоштааст. соли 1957 барои театр дар наздикии бинои пештарааш бинои нав бо тарҳу услуби шарқӣ бунёд мегардад. имрӯз низ театр дар ҳамин бино фаъолият дорад. то бунёди ин бино театри Лоҳутӣ бо театри русии драмавӣ ба номи Маяковский дар як бино воқеъ буд. муаллифи лоиҳаи бинои нав бошад меъмори халқи Ӯзбекистон Абдуллоҳ Бобохонов гардид. солҳои гуногун театр дар озмуну фестивалҳои мухталиф иштирок карда, бо ҷоизаҳои гуногун қадрдонӣ шудааст. рӯи ин саҳна ҳунармандони номдор мисли Асли Бурҳонов, Сафия Тӯйбоева, Убайдулло Раҷабов, Майрам Исоева, Ҷаҳон Саидмуродов, Туҳфа Фозилова, Хайри Назарова ва дигарон ҳунарнамоӣ карданд. эдипи Ҳошим Гадову гуфтугӯ бо худи Маҳмудҷон Воҳидов бошад, то ҳол дар хотираи тамошобинону мухлисони ҳунар зинда аст. дертар, тақрибан дар солҳои 80 дар паҳлӯи шимолии бинои театр муҷассамаи Лоҳутӣ гузошта шуд. имрӯз дар ин бино дар баробари гурӯҳи эҷодии театри Лоҳутӣ ҳунармандони театри русии драмавӣ ба номи Маяковский низ фаъолият доранд. дар мавсими театрӣ намоишномаҳо дар театри Лоҳутӣ ҳар ҳафта гузошта мешаванд. чиптаҳоро бошад метавон аз хазинаи театр, масалан бо корти миллии Душанбе Сити пардохт намуда харидорӣ кард. мутаассифона мувофиқи изҳороти охири Кумитаи меъморӣ ва сохтмон, бинои театри Лоҳутӣ ба наздикӣ тахриб мешавад. барои театр бошад бинои нав месозанд. вале ҳанӯз ҳам бинои театр побарҷост ва имкони аз намоишномаҳои он лаззат бурдан ҳанӯз ҳам мавҷуд аст. хайр, то саёҳати оянда.